рӯзи саиди ҷумъа ба ҳамаи шумо муборак бошад азизон. бароятон осудагӣ ва барори кору орзумандам соат бо вақти прагада бо вақти Москав 12 ва душанбе бошад 14. дар соате ки амарӯза ман Шалои Гулхоҷа бароятон хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро тақдим мекунам ва албатта суолҳои шуморо низ фаромӯш накардам ва дар давоми суҳбат бароятон посух медиҳам. маркази обу ҳавошиносии Тоҷикистон мегӯяд ки ҳавои сард дар кишвар то 11 январ боқӣ мемонад. дар баъзи ҷойҳо барфи сабук ва дар баландкӯҳҳо бориши шадид дар назар аст. коҳиши ҳарорати ҳаво дар кӯҳҳо, ноҳияҳои назди кӯҳӣ, роҳу ағбаҳо хатари яхбандиро зиёд мекунад. ғайр аз ин тумани ғафси субҳгоҳӣ низ дар назар дошта шудааст. боқӣ мондани ҳавои сард дар Тоҷикистон дар ҳолест ки аз 5 январ дар кишвар лимити барқ ҷорӣ шудааст. ҳукумати кишвар мегӯяд маҳдудият дар интиқоли барқ асосан барои сокинони деҳот аст. дар ҳамин ҳол дирӯз баъзе аз сокинони шаҳри Душанбе низ дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз надоштани барқ ва сардии хонаҳояшон шикоят намуданд. дар айни замон хабаргузории Авеста менависад ки Афғонистон барои афзоиши ҳаҷми воридоти нирӯи барқ бо Тоҷикистон вориди гуфтугӯ шудааст. ширкати энержии Афғонистон Брешно гуфтааст сухан дар бораи аз 80 мегаватт ба 120 мегаватт расонидани интиқоли барқ меравад. ба гуфтаи хабаргузорӣ барояшон имкони гирифтани назари ширкати барқи тоҷик дар ин замина муяссар нашудааст. дар ин ширкат гуфтанд ки вазъи таъминот бо барқ дар дохили худи Тоҷикистон ҳам мушкил боқӣ мемонад. ҷониби Афғонистон ҳамзамон барои харидани барқ бо Узбекистон ва Туркманистон низ гуфтугӯ дорад. рӯзи чоршанбе ширкати Брешно эълон карда буд ки Узбекистон бинобар пеш омадани мушкилоти фанӣ интиқоли барқаш ба Афғонистонро қатъ кард. тибқи маълумоти бахши энергетикаи Тоҷикистон тавлиди миёнаи шабонарӯзии барқ дар ҷумҳурӣ дар рӯзҳои охир беш аз 68 миллион киловатт-соатро ташкил дод ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 2.5 киловатт-соат бештар будааст. аз нисф зиёди барқ истеҳсол шуда ба гуфтаи мақомоти тоҷик барои истеъмоли дохилӣ истифода мегардад. рӯзи гузашта дар шоҳрои Душанбе чаноқ садамаи маргбор ба амал омадааст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон мегӯяд мошини Опели сокини 62-солаи ноҳияи Деваштич ҳангоми ҳаракат дар километри 80 ин роҳ аз ӯҳдаи идораи нақлиёт набаромада ба ҷарии 400 метр сарозер мешавад. Кумита мегӯяд суръати ҳаракати мошин баланд будааст. дар дохили он 5 сокини ноҳияи Деваштич қарор доштанд. дар натиҷаи садама ронанда ва 4 мусофири он аз ҷумла як кӯдаки 7 сола дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расиданд. ҳамаи онҳо хешу табор ва ронанда бошад ҳамсояашон будааст. як мусофири дигари 38 сола ба бемористон интиқол дода шуд. кумитаи ҳолатҳои фавқулода меафзояд ҳарчанд пайваста аз ронандагон дархост мешавад ки ҳангоми ҳаракат дар роҳҳои кӯҳӣ дар фасли зимистон аз эҳтиёт кор бигиранд. бархе аз онҳо ҳушдорро ба инобат намегиранд ва дар натиҷа чандин нафар ҷони худро аз даст медиҳанд. Азия плюс бо такия ба манбаи худ дар ҳукумати Тоҷикистон хабар медиҳад ки президенти Эмомалӣ Раҳмон паёми солонаи худро рӯзи 26 январ ба Маҷлиси намояндагон ва Маҷлиси миллӣ ироа мекунад. бо қарори раиси палатаи болои парлумони Тоҷикистон як рӯз пеш то ироаи паём яъне 25 январ дар Душанбе иҷлосияи шашуми Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурӣ баргузор мешавад. интизор меравад ки дар он прокурори генералии Тоҷикистон Юсуф Раҳмон дар бораи риояи қонуният дар ҷумҳурӣ назди аъзои Маҷлиси миллӣ гузориш бидиҳад. Эмомалӣ Раҳмон бори охир рӯзи 26 декабри соли 2019 паёми солонаашро ба парлумон ва мардум ироа карда буд. ӯ дар ин паёмаш аз низоми бонкии кишвар интиқод карда ба вазъи маорифу тандурустӣ дахл намуд ва аз коҳиши муҳоҷирати тоҷикон ба Русия гуфт. тарафдорони Раҳмон аз суханронии ӯ қонеъ шуданд, аммо коршиносони мустақил ва мунтақидон дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва суҳбатҳои алоҳида гуфтанд чанд масъалаи муҳим ҳанӯз норӯшан мондааст. бояд гуфт Эмомалӣ Раҳмон ки аз соли 1992 дар сари қудрат аст, дар соли охир паёмҳои солонаашро ба парлумон ва мардум ироа мекунад. ба гуфтаи коршиносон маъмулан баъди паём дар сохторҳои давлатӣ баъзе тағйироти кадрӣ сурат мегирад, вале дар умум авзо ба таври чашмрас дигаргун намешавад.
достони ҳисор бар зидди фарзанди сеюми маҳмурод одинаев ҳабибулло ризоев бо ҷурми авбоши парванда боз намуд ва ба додгоҳ ирсол дошт. достони ҳисор дар санадҳои тафтишотӣ мегӯяд ҳабибулло ризоев оромии ҷамъиятро дағалона вайрон кардааст. наздикони ҳабибулло ризоев мегӯянд ӯ барои ба хизмати артиш бурдани бародараш ҳоҷи акбар ки бинои чашмаш заиф аст бо кормандони комиссарияти ҳарбӣ баҳс кард ки барои хизмат корношоям аст. баъд аз ин гуфтугӯ ҳоҷи акбар баргардонида шуд. достони ҳисор қарор кардааст ки ба шарти то анҷоми пурраи қазия ризоев ҳабибулло аз ҷои зист берун наравад. маҳмурод одинаев моҳи октябри имсол дар назди комиссарияти ҳарбии шаҳри Ҳисор иддао кард ки писараш ҳоҷи акбар одинаевро ғайриқонунӣ ба сафи артиши тоҷикистон ҷалб карданд. худи одинаев ҳанӯз дар боздошт қарор дорад. ҳамчунин фарзанди дигари ӯ шайх муслиҳиддин одинаев низ дар боздошт мебошад. дар тоҷикистон ҷарроҳони тоҷик барои нахустин бор ҷарроҳии саратони бачадон ва гурдаро муваффақона анҷом доданд. вазорати тандурустӣ мегӯяд ин намуди ҷарроҳии мураккаб қаблан дар хориҷи кишвар гузаронида мешуд, сарфи маблағ ва вақти зиёдро талаб мекард. ба гуфтаи директори муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии илмии саратоншиносии вазорати тандурустӣ бо дастрасии дастгоҳи муосири тибби эндовидеоҷарроҳии Карл Штросс истеҳсоли олмонӣ, саратоншиносони тоҷик мушкилтарин ҷарроҳии вобаста ба саратони гурдаро бо харҷи ками маблағ ва вақт гузаронданд ки ин дастоварди муҳими соҳа ба шумор меравад. президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Дональд Трамп дар як навори видео ки 7 январ нашр шуд хушунатҳои рӯзи пеш дар бинои Конгресси Амрико ба вуқӯъ пайвастанро маҳкум намуда кафолат дод ки гузариши қудрат ба маъмурияти зери раҳбарии президенти мунтахаб Ҷо Байден ба оромӣ сурат мегирад. Трамп бори дуюм бо талаби импичмент ва ё барканорӣ аз раёсатҷумҳурӣ мувоҷеҳ аст. баъзеҳо барканории фаврии ӯ аз мақоми президентро тақозо карданд. ҳоло Трамп мегӯяд Конгресс натиҷаи интихоботи президентӣ 3 ноябрро тасвиб кард ва президенти нав 20 январ савганди раёсатҷумҳурӣ ёд хоҳад кард. ин ҳизорот ҳамчун тағйири мавқеи президенти Амрико арзёбӣ мешавад. қаблан Трамп бо иддаоҳои пирӯзиаш дар интихобот ва тақаллуби саросарӣ дар шумориши овозҳо боиси ихтилоф ва ҷудоиандозӣ шуда буд. Трамп изҳор намудааст ки дар эътирозҳои хушунатбори 6 январ нақше надорад. дар ҷараёни ҳамлаи эътирозгарон ба бинои Конгресси Амрико дар Вашингтон 5 нафар ба ҳалокат расиданд. шумораи зиёди вакилони мардуми Амрико Трампро бо ташвиқ ба хушунат муттаҳам мекунанд. баъди эътирози маргбор дар бинои Конгресс якида мансабдорони маъмурият ба истеъфо рафтанд. дӯстони азиз, саволҳои теъдоде аз шумо дар ин рӯзҳои ахир марбут ба сарнавишти масҷидҳост ки кай дар Тоҷикистон боз мешаванд. ибодатгоҳҳо дар кишвар 10 моҳ ба ин тараф ба рӯи намозгузорон баста боқӣ мемонанд. ҳамкорони мо талош карданд дар ин замина назари мақомоти тоҷикро пайдо кунанд. дар ин бора мо баъди 3 соати дигар дар барномаи хабарӣ манзурам бароятон гузориши муфассалро пешниҳод хоҳем кард. зимнан ҳамон гуна ки бархе аз коршиносони умури дин дар суҳбат бо ҳамкорони мо гуфтанд, дар Тоҷикистон масҷид на фақат ҷои намоз, балки як ҷои иҷтимоӣ низ ҳаст ки мардум ҳамдигарро мебинанду бо ҳам паём мерасонанд. бинобар ин ба қавли онҳо феълан намозгузорон ташнаи дидори ҳам ҳастанд ва мехоҳанд масҷидҳо ҳарчи зуд боз шаванд. хуб, шумо тавре ҳам гуфтам, ин гузоришро метавонед дар барнома тамошо кунед. раёсати корҳои дохилии Тоҷикистон ба истилоҳ қаҳрамонҳои ҷанги чанд ҷавонзанро ки навораш дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шудаву боиси вокуниши зиёди корбарон гардид маълум кард. дар пай он сокини 22 то 24 солаи шаҳри Душанбе ва ноҳияи Рӯдакӣ боздошт гардид. ба қавли манбаъ, кормандони милитсия муайян карданд ки занозании 4 нафар соати 2 шаб дар назди тарабхонаи Самираи ноҳияи Сино рух додааст. гумонбарон аз ҳиссиёти авбошӣ тартиботи ҷамъиятиро дағалона вайрон намуда сокини 20 солаи шаҳри Душанбе Шукронаи Азизуллоро латукуб карданд. ба гуфтаи вазорати корҳои дохилӣ, роҳгузарон занозаниро мушоҳида намуда ба он дахолат накарда, балки бо завқ навор бардоштанд. ҳоло нисбати 3 ҷавонзани боздоштшуда барои авбошии парвандаи ҷиноятӣ оғоз шуда, ба онҳо то 5 соли зиндон таҳдид мекунад.
дирӯз садҳо табиб ва донишҷӯи покистонӣ бо талаби эътирофи давлатии дипломи маълумоташон дар донишгоҳҳои ӯзбекистону қирғизистон дар шаҳри исломобод эътироз доир намуданд. рӯзи пеш полис бо калтаку об ҷамъомадагонро пароканда карда буд. тахминан 2000 хатмкардаи донишгоҳ ва донишкадаҳои тиббӣ тақозо доранд ки комиссияи тиббии покистон дипломҳои онҳоро расман эътироф кунад. чанде пеш комиссияи тиббии покистон иброз дошт ки дипломи 21 донишгоҳу донишкадаи тиббии ӯзбекистону қирғизистонро эътироф намекунад, зеро дар ин муассисаҳо ба меъёрҳои зарурӣ ҷавобгӯ нест. дар ин рӯйхат 15 донишгоҳу донишкадаи тиббии қирғизистон ва 5 донишгоҳу донишкадаи тиббии ӯзбекистон шомил буданд. эътирозгарон таъкид мекунанд ки ҳамаи муассисаҳои илмии ёдшуда аз тарафи созмони ҷаҳонии тандурустӣ эътироф шуданд. сухангӯи гурӯҳи эътирозии хатмкардаҳои донишгоҳҳои хориҷии тиббӣ Наҷибулло мегӯяд, беш аз 9000 донишҷӯи покистонӣ дар донишгоҳҳои тиббии Қирғизистон, Ӯзбекистон, Қазоқистон, Афғонистон, Чин ва Куба таҳсил мекунанд. Дар Покистон дохилшавӣ ба донишгоҳҳои тиббӣ ва ба виҷа бахши табиби дандон хеле душвор мебошад. ва бозам медонам бинандагони азиз ки ҳоло боз теъдоде аз шумо дар бораи роҳу марз ҳатман аз мо мепурсед ва бояд бигӯям ки то ҳамин лаҳзаҳо дар ин замина ҳеҷ хабари нав нест, чун маъмул байни бархе аз кишварҳо парвозҳои чартирӣ аз ҷумла аз Русия ба Тоҷикистон идома хоҳад кард ва идома дорад. шиносномаи Тоҷикистон дар радабандии ҷаҳонӣ сезина поин омада дар байни 200 кишвар дар мавқеи 85 қарор гирифтааст. муҳаққиқони шохиси шиносномаҳои ҷаҳонӣ бо нашри гузориши тозаи худ гуфтанд ки бо шиносномаи Тоҷикистон бидуни раводид ё бо гирифтани виза ҳангоми расидан ба фурудгоҳ метавонанд ба 58 кишвари дунё сафар кард. шохиси шиносномаҳои кишварҳои ҷаҳон бо ҳадафи муайян кардани имконияту шароити сафар ба давлатҳои мухталиф тартиб дода мешавад. шиносномаҳое ки аз онҳо бо сифати бонуфуз ёд шудааст моли кишварҳое мебошанд ки имкони вуруд ба қаламравашон хеле сода буда ин кишварҳоро муҳоҷирпазир ва меҳмоннавоз ном мебаранд. хуб бинандагони азиз, чун ҳамеша дар поёни суҳбат барои шумо дар бораи қурби асъори хориҷӣ мегӯям. бонки миллӣ нархи $1 имрӯз 11 сомониву 30 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 87 дирам муқаррар кардааст. имрӯз 8 январ 1000 рубли русӣ расо 151 сомониву 50 дирам нархгузорӣ шудааст. ташаккур мегӯям ки то ин дақиқаҳоро тамошо кардед. ман шуморо дар барномаи хабари мунтазир хоҳам буд бо хабарҳои Тоҷикистон. худро эҳтиёт кунед. рӯзи ҷумъа як бор дигар муборакатон бошад.